Мардум гӯшт нахӯра, мардум орд нахӯра, хоб катишка накуна. Охи нахуту лубию охи пиёз қади мардума мекушен шумо. Дуруд ба шумо. Салом алейкум. Ман Рустами Фаррухзод аз Душанбе. А, ман фикр кардам, Рустами Эмомалӣ мегӯем. Буфармоед. Мешнавед моро? Мешнавем. Ман як чиз бароятон мегӯям, бародар. Хоб, шумо Рустами Фаррухзод ба ҳайси ки ҳастед? Ба ҳайси рӯзноманигор, олим, донишманд, сиёсатмадор? Ман аслан тоҷирам. Тоҷир. Дар куҷо тиҷорат мекунед? Бале, тоҷирам, албатта, маълумоти олӣ дорам, донишгоҳ хатм кардам. Андоз месупорен? Андоз месупорен? Андоза чӣ хел намеспорӣ охи? Ва чаро домоди Раҳмонов андоз намеспорад? Наспоридӣ, давлат намешавад. Домоди Раҳмонов андоз намеспорад ку. Ман ба шумо як маслиҳат. Не, ҳамин саволи ман, оғои тоҷир, ҳамин домоди Раҳмонов. На, ман кор дорум, ман кор дорум. Барои ман, бародари азиз, аз мо бузургтар ҳастин, як дақиқа маро гӯш кунед. Барои ман дардовар аст, барои ман дардовар аст, ки як ҳамватани ман, ҳаммеҳани ман бечора заҳмат мекаша, шабу рӯз хоб намерава, не, кор мекунад, тиҷорат мекунад, як каме маблағ ба даст меора. Хоб, андоза мера месупора, ӯ қарзу фарз аз калиука андози кишвара бусупора. Дуруст, хеле хуб, дастотон дарг накунад, ки андози кишвара, яъне буҷаи кишвара ғанӣ мекунем, хеле хуб. Аммо дарднок чи аст, ки агар домоди раиси ҷумҳур бошӣ, хоб, фарзанди раиси ҷумҳур бошӣ, навираи раиси ҷумҳур бошӣ, кадом хешу тавори ӯ бошӣ, андоз намесупорӣ. Яъне мана дарк мекунад, ки Ман шуморо як гап бугӯям. Бале. Гап мара агар гӯш кунед. Хоб. Ман то андозаи ба корҳои журналистӣ, рӯзноманигорӣ машғул шудам ва ҳастам гоҳе. Як чиз аст: вақте ки шумо як иддао мекунед, ҳатман бояд як поя дошта бошад, бепояву бемоя набошад. Мегӯяд, ки фалон хешовандони, масалан, сарвари давлат андоз намесупоранд. Шумо ина хуб дақиқ охи дақиқ парлумони кишвар, бародари бузургом, охи парлумони кишвар дақиқш кардааст. Қабул надорем парлумони кишвара. Нутқамро тамом кунам. Шумо як таҳлили, масалан, аналитикӣ надоред. Ло ҳавла вало қувват. Охи парлумони кишвар таҳлилш кардааст, бародари бузургом. Парлумони кишвар и хонаи ман нест, ба минбари садои мардум нест. Парлумони кишвар намояндаи узви миллат рафта нишастааст. Онҳо қабул карданд, ки хоб, ширкати РС роҳи Душанбе Хуҷанд андоз намесупорад. Мана, гӯш кунед, ман Заид Саидовича мешинохтам, ба бизнесшам шинос будам, мо як вақт сар кардем бизнеса. Лекин мо ҳам, хоб, ҷои шумо варшикаста шудем. Шумо мегӯед, ки масалан чанд ҳазору чанд озан вай шуданд, баста шуданд, барои он ки варшикаста мешавӣ, вақте ки ин тоҷики ҳамӯз тиҷоратро намедонистагӣ, маҳсулотчо фурӯхта наметавониста, албатта, варшикаста мешавад. Ва мо ҳам то андозаи варшикаста шудем, не ки дубора корамонро давом додистем. Лекин мара агар баран, агар дар биёбони дурдастарин партоям, ман санг зидди ватанам намепартоям. Мисли ҳамин корро ҳатто эрониҳо мекунанд, онҳоро рондан, рафтанд. Ма гапи дигар: шумо сари барноматон кор кунед, ки барноматон ниҳоят хом аст. Ӯ дигар мутахассиси ма аст, бародари азиз. Хом аст. Як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа. Ман, масалан, мебинам, шумо гапҳои омиёна гап мезанед, гапҳои вай. Ҳозир пештар бо як бародар, як пушти як ҷонишини вай қариб ним соат гап задед. Ин барнома шуда наметавонад. Биёед, як баҳсе кунем, ки Барои чӣ наметавона, бача? Барои чӣ наметавона? Инҷа омадӣ, як дақиқа, як дақиқа, як дақиқа, оғои бузург, бародари бузург. Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо ҳамон овоз додем, мо тарафдорем. Аз инда хуб шумо намеёбем. Як дақиқа, як дақиқа. Ҳаққи қонунии шумо аз тарафдориш кардем. Хуб, хуб, хеле хуб, бигзор тарафдориш кунед. Ман зиддият надорам, ки шумо тарафдорӣ накунед. Ҳаққи қонунии ман аст, ки ман тарафдориш накардам, дар муқобилаш гап мезанам. Яъне даъвои шумо сари чист? Пас даъвои худ сари чи аст? Аммо сари ман аз ин шумо барномаотонро дуруст тайёр кунед, чунки барномаи шуморо эрониҳо, афғонистониҳо ҳам гӯш мекунанд. Сатҳи Барномаи ман барои эрониву афғонистонӣ нест, мутмаин бош. Як дақиқа, ҳадафи ман Обрӯи Тоҷикистон, обрӯи Тоҷикистонро мерезонед. Ваҳ, бача, ин мардак аз обрӯ қати ман баҳс мекунӣ? Бале, ман баҳс. Раҳмонов обрӯи миллата дар арсаи байналмилалӣ дар замин зад. Баҳсе ки Додоҷон Атауллоев Э, мара қатъи ӯ пайваст накун, бародари азиз. Мара дар ӯ баҳсҳо дохил накун. Сабр кун, сабр кун. Ту аз хоб обрӯи миллат гап мезанӣ. Замоне ки ҷавонои тоҷик дар Русия бурукошона бадар карданд, таҷовуз карданд, намедонам, кушта шуданд, обрӯи миллат дар замин рехт. Бахшиш, урён дар шабакаҳои телевизоришон нишон доданд. Оё дар инҷа обрӯи миллат набуд? Ин хуб дастисакориҳо мешавад. Ака, иҷа дастисакорӣ шуд, дар иҷа дастисакорӣ шуд. Бес, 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 дастисакорита вел ку. Раҳмонов мерава, як гурӯҳ занакҳоро гирд мекуна, и хак алафа мегира, реза мекуна, барошон оштупа мекуна, шӯрбо мекуна. Ҳамин обрӯи миллата? Ин обрӯи миллат, ин дарс додани миллати Магар занҳои 70-солаву 50-солаи мо, бесто, бес, бес, як дақиқа сабр кун. Искандари Македонӣ. Толи ба Искандари, бародар, як дақиқа сабр кун, як дақиқа сабр кун, сабр кун, сабр кун. Ҳамин якдигарам нафаҳмидан. Як дақиқа, як дақиқа сабр кун. Надоштан, пешво надоштан, маънии ҳамин аст, ки ин миллат наметавонад, ки пеш равад. Барои ин пеш аслан миллатро сохтан лозим. Яъне ба ҳаму шӯрбову оштупаву биринҷоваву хуртову миллата пеш мебарӣ? Мешавад, вақте ки ҳамин тоҷик ҳазорсолаҳо пеш Ака, худат қавоқтирошӣ. Агар Шоҳнома гӯш кунед, шумо Шоҳномаро хонда бошед. Бародар, як дақиқа, худат дар кадом соҳа тиҷорат мекунӣ? Ман дар соҳаи сохтмон. Сохтмон чӣ кор мекунӣ? Хона месозӣ? Маълумоти олӣ дорам. Яктас ҳам сохтмончи, ПГС, таъмир, иморатсозам, дигарашам дар соҳаи филологияи тоҷик. Намешуд, ки бирай тавоқтирошӣ бикунӣ, намешуд қиртов бикунӣ, ҳамин корро бикунӣ, намешуд? Чаро, чаро? Гӯш, вақте ки миллатро зур меяд дар зимистон, ин вабое ки ба сари мардум омадааст. Охи, ҳамун шакарову қуртов пеш аз вабо буд, бесто. Шакарову қуртов пеш аз вабо буд. Як дақиқа, худат гуфтӣ, ки ӯ миллата ёд метиҳа. Магар модари 70-сола, модари 60-солаи мову шумо ҳамун як чор пиёза реза карда наметавон, Раҳмон вора ёд метиҳад? Ин дарс додан аст. Сарвариро шумо накардед, оле шумо ҷавонед, як роҳбар мешудед дар як ҷо. Дига чӣ набуд дарс бита? Барои чи, барои чи дарс компютер, барои чи як чизе ихтироъ намекунад, барои чи як компютер нишон наметиҳад, як технологияи ҷадид? Кардан аввал мағзҳоро. Мағзҳоро ба пиёзу сиялаф мешавад, мағзҳоро ба пиёзу чикорию ба ҳамин чизо. Ӯ чӣ хеле мағз будааст? 400-та мактаб сохта шуд. Шумо бубинед, зиндагии мо ҳар сол дигар хуб шуда истодааст, ҳар сол нағз шуда истодааст. Оли, як дақиқа, ман барои ту ҳамон зиндагии хуб. Чӣ мегӯед шумо? Намедонам, ман ҳамин чандта рафиқоро раҳо кардам, равед ку, ягон одами гурусна пайдо кунед. Як кас одами гурусна пайдо накард, нест ҳамин хел одам дар Тоҷикистон. Ман пайдо кунам, пайдо кунам, мерем, кӯмакш мекунед. Ҳамин акса бигзоред. Раҳмонов чанд мактаб сохта? Бигениш, ман меравам. Ҳоли ҳоли ҳамин кӯдакҳоро намебинӣ? Мактаб мегӣ. Агар тамбал набошад, агар коргурез набошад, ҳама шароитҳо додагӣ аст барои одами кор мекардагӣ. Одами кор намекардагӣ бисёр аст, ки аз ин ки дар замин кор кунад, дар саҳро картошкакорӣ кунад, меравад, як ҳоҷатхонаи як руса покиза мекунад, ҳамуҷо як Опели шикастагӣ харида меояд. Ин миллата мафкураша дигар кардан. Хоб, биё, масъала бармегарем, сари масъала, бародари азиз, сари паёмҳои Раҳмонов. Хоб. Хеле гуфтем, хайр, хоб, камбудиҳои Шумо пештар паём яъне чӣ? Паём яъне чӣ? Паёми сарвари давлат аст. Хоб, чӣ, чӣ бояд дар паём, чӣ гуфта шавад? Худованд ба воситаи Қуръон мефиристад. Ин паёми сарвари як давлати. Ака, чӣ гуфта шавад бояд дар паём? Дар Қуръон оятҳо нозил шудааст, яъне мазмун аз нозил шудани оятҳо чӣ? Хоб, мехоҳед, дуруст, ман инам ки паёмаша ҳамин хел нозил мекунад барои як миллати 9 миллиона, ин албатта. Яъне дар паём чӣ зикр шава бояд, дар паём чӣ гуфта шава? Мегӯянд, ки эҳтиёт кунанд, ки бале, ин касо сарвари давлат нишон медиҳад, ки метавонад гуруснагиҳо биёяд. Шумо нашунидед, ки масалан Оё ҳамин чиз мантиқӣ аст, ки мегӯяд, 2 сола захиратонро ҷамъ бикунед? Ҳамин чиз, як дақиқа, оё худат метавонӣ, ки 2 сола гӯшта дар як ҷо монӣ? Ҳамин хали имконията дорӣ? Мехоҳ, ман гӯшт намехӯрам, не ки охир 2 сола метавонам нахуда лӯбима пинҳон кунам, ҷамъ кунам. Орда метавонӣ 2 сол дар ягон ҷо монӣ? Ин ёд додан аст. Орда мешавад. Дар ҳамин гармои Тоҷикистон, ҳавои тобистон, дар куҷо мемонӣ? Дар замин таи хӯрда? Ҷое ҳаст, ки мемонӣ. Хоб, баъзеҳо надоранд, баъзеҳо ҷои сардӣ надоранд. Дар куҷо бояд бимонанд? Дар баландҷоҳо, дар касое ки дар кӯҳҳо зиндагӣ мекунанд, дар куҷо монанд? Кадом вақт аз Тоҷикистон? Саволи маро ҷавоб диҳед. Баъзе минтақаҳо дар кӯҳ, дар болоанд, ки гарм аст, бояд дар куҷо 2 сола захира кунанд? Кӯҳ да гарм нест, кӯҳ баръакс. Салқин аст. Дар этажо дар киҷо бояд монанд? Дар домо, дар шаҳр зиндагӣ, дар киҷо захира кунанд? Охи, орд ки накард, агар ҳамун нахӯдша пинҳон кард, дигарша ҷоз кард, як захира кард, мешидагист, агар Мардум беорд метавонад зиндагӣ карда? Метавона, ҳукумат ин ордша меорад. Ай киҷо? На, охи, гуфт, захира кунӣ ку. Вақте кишоварзо мегӯяд. Ана, як дақиқа, як дақиқа, нигоҳ кун. Худат як одами тоҷир, албатта, як нафари тоҷир. Хоб, аз лиҳози дидгоҳ хеле дидгоҳи васеъ бояд дошта бошад. Агар Раҳмонов дар паёмаш мегӯфт, ки мардум, шумо 2 сола захиратона, на ин ки хӯрок ҷамъ кунен, балки, хоб, маблағ барои дар бонк пасандоз бигзорем барои рӯзи мабодо, кадомаш хубтар буд? Не, охи, бародар, агар ҳамин маблағ бошад, як қопча тилло дошта бошиву, лекин баъд орд набошад, агар чӣ кор мекунӣ? Охи, ба мардум орд набошад, аз киҷо мехара? Барои ин кишоварзоро хабар мекунад: ҳар касе ки дар назди ҳавлиш 6 сотих замин дорад, як чиз бикорад. Не, саволи мара ҷавоб надодӣ. Саволи ма, саволи ма, саволи ма ин ҳамиҷа дута вариантай. Як нафар мара мега, ки бародари азиз, соли фалон сол соли гишнагӣ аст, худат 2 солата захирата ҷамъ кун, ман пула мебарам, дар бонк пасандоз мекунам барои рӯзи мабодом. Худат орду, руғану, гӯшту, картошкаву, пиёзу, помидору, бодринг мебарӣ, дар як ҷо мемонӣ. Хоб, баъд аз як муддате ҳамун чизое ки дорӣ, мепуса, мерава. Аммо ман маблағ дорум, рӯзи мабодода, агар ки дар Тоҷикистон аст, мерам, аз хориҷ меорум. Яъне ки кадомаш хубтар будааст? Бисёр шумо бисёр маҳдуд. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Вале, бародари азиз, ақли худат ба ҷо намераса, ки маҳдуду ғайримаҳдуд бугӯй. Ту охи киҷо шумо даъвои ҳамин чиза мекунед, ки Раҳмонов гуфт, ки шумо 2 сола захира бикунед, ту мегӯӣ, ки хоб, картошкаву пиёзу савзӣ бикунанд. Дар киҷо савзии паҳта 2 сол захира бикунад? Мардум гӯшт нахӯра, мардум орд нахӯра, хоб, картошка накуна, охи, нахуту лубию, охи, пиёз қади мардума мекушен шумо. Ай тоба, ин дидгоҳра бин, фарҳанга бин. Мара дарс метиҳанд, ки шумо барномато хому пучу бемаъни. Охи, аввал бира ҳамун фикронита ғанӣ бикун, бой бикун, ба биё мара бугӯ, ки барномаат пучу бемаънӣ аст.